об манбаи тамоми мавҷудоти рӯи олам аст ва бидуни ин унсури ҳастии ҳаёт ки асоси сарсабзӣ ва рушду пешрафти ҷомеаи мутамаддин ба ҳисоб меравад, наметавон умр ба сар бурд. Аз ин дурдона ва неъмати бузург, яъне об, ватани азизи мо Тоҷикистон бояст ва аҳолии кишвар аз ин сарвати бебаҳои табиат фаровон баҳраварданд. Дар воқеъ обҳои тозаву мусаффо ки аз дили кӯҳҳои осмонбуси ватан ҷорист, мантиқи гуфтаҳои болост. Масъалаи таъмини оби нӯшокӣ дар минтақа ва сайёра феълан яке аз мушкилоти глобалие ба ҳисоб меравад ки аҳли башарро нигарон кардааст. Дар таъмини оби нӯшокӣ барои сокинони сайёраи мо, махсусан мамлакатҳое ки аз ин неъмати бебаҳои табиат танқисӣ мекашанд, ягон кишвар бетараф буда наметавонад. Воқеан ҳам об дар ҳаёти ҳар як мавҷудоти зиндаи рӯи замин аз ҳама унсури асосӣ ба шумор рафта, ба сифати сарчашмаи рушду пешрафт, сарсабзӣ, бунёдкорӣ ва хӯрамиву ободонӣ эътироф шуда ба зиндагии таровату муҳаббат мебахшад. об бо ҳамин хусусияти ҷовидонааш ки нуру рӯшноиро ба бор меорад, ҳамчун унсури муҳиму таъсирбахши табиат ва ҳастии ҳаёт ба ташаккулу тараққиёти ҷомеа нақши арзишманду босазо мегузорад. ҳамин арзиши бузург ва муҳимияти ин унсури гаронбаҳои табиат, яъне обро дар ҳаёти инсон, сарвари дурандеш ва башардӯсти тоҷикон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амиқан дарк карда, дар ин замина вобаста ба масъалаи асосии ҳалли мушкилоту норасоии марбут ба об дар минтақа ва сайёра пай дар пай 4 маротиба иқдоми беназирро пешниҳод карданд. он чӣ ки президенти кишвари мо пешвои миллат пешниҳод кард аз 2001 ин баррасӣ набуд, яъне беҳуда нагузашт. барои он ки дар ин давра вақте ки форумҳо ва бисёр маҷлисҳои бошукӯҳ, конференсияҳои бошукӯҳ ташкил шуд, ҳам дар душанбе ва дар ҳам дигар гӯшаву канорро, бо ташаббусе ки президенти мо ин масъаларо бардошт ва созмони милали муттаҳидинро дастгирӣ кард. ин қадар дар ин конференсияҳо олимои беҳтарин, мутахассисон ва коршиносону аз тарафи дигар сармоягузорон ҷамъ шуданд ва дар ҳамин ҷо масъала гузошта шуд ки бояд ки вақте ки онҳо аз ин конференсия ба ватанҳои худ рафтанд, онҳо бисёри онҳо ин чизро дарк карданд ки оянда чӣ онҳоро интизор аст ва муборизаро сар карданд барои беҳтар кардани масъалаи истифодадории об дар давлатҳои худашон. Ташаббуси чоруми кишвари мо бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳти унвони 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 пешниҳод карда шудааст ки дар раванди амалӣ қарор дорад. ҳадафи асосии пешниҳоди ташаббуси мазкурро президенти ҷумҳурии Тоҷикистон идомаи татбиқи амалии тадбирҳои нақшавӣ дар чаҳорчӯбаи 10-солаи байналмилалии амалиёти об барои ҳаёт ва ғанӣ сохтани онҳо ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор бо саъю талошҳои нав номид. Ташаббуси 10-солаи дуюми ҷумҳурии Тоҷикистон марбут ба обро намояндагони 193 кишвари ҷаҳон ҷонибдорӣ намуданд. имрӯзҳо масъалаи таъмини сокинони сайёраи замин бо оби тозаи нӯшокӣ ба масъалаи умда ва нигароникунанда табдил ёфтааст ки аксарият аҳолии қурраи замин аз дастрасии оби тоза танқисӣ мекашанд. давраи милодӣ гӯем солшумори ҳамагӣ 230 миллионро ташкил медод аҳолии курраи замин. акун ҳозир гиред, агар дар солҳои 60 2 миллиард буд, ҳозир аллакай қариб ба 7 миллиард, аз 6 гузашт миллиард. ҳоли акун ҳисоб карда шудааст ки дар худи ҳар сол аҳолии курраи замин то 130 миллион зиёд мешавад. ин баробари қариб 2-3 давлат ҳамин хеле зиёд мешавад ва дар ҳар як дақиқа 144 кас ба дунё меояд. агар дар 1 соат гирем, ин 8500 одам якбора тавлид меёбад. ҳама ин албатта проблемаи хеле ҳам зиёдро дар курраи замин ба вуҷуд овардаанд. бино ба маълумоти оморӣ, ҳар сол дар ҷаҳон зиёда аз 2 миллион нафар одамон аз норасоии оби нӯшокӣ азият мекашанд. аз ҳисоби нӯшидани оби ҷавобгун набуда ба меъёрҳои санитарию гигиенӣ беш аз 5 миллион нафар одам вафот мекунанд ва 3 миллиони онҳо ба бемориҳои мухталиф гирифтор мешаванд.
ҳамзамон дар ҷаҳон 1.2 миллиард нафар имконияти дарёфти оби нӯшиданиро надоранд. сол аз сол дар сайёраи Замин ҳаҷми обҳои нӯшокӣ ба маротиб коҳиш меёбад ва захираҳои бузурги об нисбатан кам гардида истодааст. Сарзамини аҷдодии мо аз обҳои тозаву мусаффо бой буда, ватани азизамон ба сифати кишвари обҳои мусаффою шифобахш ва роҳбарияти олии мамлакатамон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун ташаббускори чандин ҳалли масъалаҳои глобалии марбут ба об шинохта шудааст. мавриди зикр аст ки ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқдому ташаббусҳои бузурги асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳалли мушкилоти вобаста ба об дар сайёра пешсаф буда, дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон мақому манзалати баланд дорад.